ассалому алайкум мардуи азиз, шумо қарор дорем дар канали Саудо ТВ. Имрӯз 11 июни соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 119 сомонӣ. Дар имрӯза видео мардуи азиз бо диққат гӯш кинед ки ман чӣ хеле мошинҳоро гап мезанам ва чӣ мошине ки шумо дар кора комментария ҳамин видеода бинависен. дӯстони азиз, грузовой фотон астай Mercedes Zaychik, Daewoo Espero, Vaz 2106, Daewoo Matiz, Toyota Corolla, Daewoo Leganze, Daewoo Nexi ва Opel Astra ҷи дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтам чӣ мошине ки дар кора комментария видеода бинависем бардуи азиз. ин рақамҳои десем барои рекламаи дӯстони азиз. Ягон кас замин, хона, мошин, квартира дошта бошен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десем дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунем. ва видеои имрӯзаро ба ҳазур то охирша тамошо кунед. нархҳои беҳтарин айда. Лайк, подписатсияро фаромӯш накунед ки мерем акӯстуста. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза ки бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, грузовой фотон беҳад мошинои зӯранд. дӯстони азиз, бисёр мумкин бидонед ин мошиноро. грузовой фотон соли баромадаш 2013, сӯзишвориш дизел, мотораш дар ҳолати хуб қарор дора, яъне ки мотораш ягон камбудӣ надоштай. коробкаш ҳам созай, баллонош 90%, хадавоишам хуб бидай. ҳуҷҷатош 4 моҳи дига дӯстони азиз ҳуҷҷат доштай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 59000 сомонӣ. марҳамат бардуи азиз, ина грузовой фотона 2013 сола шумо метавонед ки 59000 сомон бихарен. номерои тоҷикистон шам астай, номерои Россияшда WhatsApp дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. шеринара ин мошина мегӯй. ин мошин мошини раисие бардуи азиз. касе ки пул дорем бихаре, нархшгарени арзонае. Mercedes Zaychik соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. объёми мотораш DVSI объёмни. объёми мотораш DVSI объёмни. коробкаш автомат бардуи азиз. мисол бо автомат дар ин шаҳр да гарени зурай бисёр мумкин бидонед. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора. баллонош на панавай, хадавои штенҷай, кондисионер печка дора. бардуи азиз, барои маълумоти бештар бо мисол занг зада мегиред маълумоти паратара. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 45000 сомонӣ. чиқолакҳои нав бардуи азиз, мегирӣ фақат катагӣ мекунӣ, мегардӣ. ҳарди рақамҳош WhatsApp дора. занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Саудо ТВ гирифтам. бардуи азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. бардуи азиз, ин мошина мегирӣ, ҳамин любой ҷода парковкаш мекунеда. гарини майдаак хушракай. Toyota Vitse бардуи азиз, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. объёми мотораш 1.5 дӯстони азиз. коробкаш автомат, 4 дар электропакет, 4 баллони 80%, старт-стоп ва чип дора. дари пеш отпечатки доштай, кондисионераш яхай. расходаш бардуи азиз 100 километр да 4-5 литр бензин мехӯрдай. як бақлашка бензин қатид мегардонида, хулоса ҳамин тамом шид мерезиш. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа. нархи мошин 59000 сомон. айда нархи арзон дига намеёви шеринар. бардуи азиз, тамошо кардесен. агар тамошо кардеса бошем бигӯем ки ҳо ака тамошо кардесам. дӯстони азиз, агар шумо замин, хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунем. ва як бародар барои канали худаш гап мезана, гӯшш кунед чӣ мега. салому алайкум бародаро, апа хоҳарам ками мадури телефони бақват гирифтаги бародаро. бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар сафка ашоти мо любой ҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чизе YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро канал дорум, подписатсия кунед, лайкҳоро бизанем бародаро. хаста набошӣ бародари азизам. ана мегзарем ба чорум эълони имрӯза. канали Саудо ТВ навора давом метавад. дӯстони азиз, битонед лайк, подписатсияро аётона бирорен. бардуи азиз, Daewoo Espero соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. мотораш 1.8, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад.
маълумоти бештара ба телефон мегирем. Бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 15000 сомонӣ. бисёри бардуро дар видеои пешина гуфта буданд ки дайво эспера бимон. Мумкин ҳами бародар мумкин тамошо кардеси. Бардуи азиз, ина марҳамат. чӣ мошине ки дар кора шумода комментария ҳами видеода бинависед. Мо да мисол арзонтар рӯй кардан мо барои шумо реклама мекунем. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини маладёжни, яъне ки мошинои ВАЗ-2106. соли баромадаш бардуи азиз 2001, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.5, коробкаш механика. дӯстони азиз, соҳиби мошин маълумот додааст ки коробкаш 5тага, балонош 95%, мотораш 0.3. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. Нархи мошин 21000 сомонӣ. номерои ки дидесен номерои тоҷикистоне бардуи азиз, яъне ки аввалаш +992 927 88 55 24. бардуре ки гуфта будем ҳана дайво матиз бимон. марҳамат бардуи азиз, дайво матиз соли баромадаш 2007, солои навтар шай. сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад, мотораш 1.1, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. состояниш гизалаи бадай. мотор, коробкаш, хадавоиш 100% дӯстони азиз ва гази евро 4 ҳам доштаи. мотораш 1.1, газ бензин ва гази евро 4. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки пешина номаш Регар. нархи мошин 42000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед. бардуи азиз, мошини дӯстдоштаи мову шумо Toyota Corolla, соли баромадаш 2008. Corolla дай ба фикрам бардуи азиз, солаш 2008. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.8, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин срочно фурӯхта мешавад. касе харидор бошед, масъалаи сумашқатӣ бо муомила дорад. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 68000 сомонӣ. харидорои аниқ бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед. мақсадам числаи видео намистагие ку числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, ҳами як кара занг бизанед, қатъиш маслиҳат кунед. бардуре ки дар видеои пешина Дайво Леганзе гуфта будем, марҳамат гӯш кунед. Дайво Леганзе соли баромадаш 1999 сол. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, мотораш Д, коробкаш механика. ё бардуи азиз, моторошон 1.8 Д мешава, мумкин ҳам кам мешава, мисол кам боз зиёд мешава, мумкин шумо бидонед 1.8 Д ша дидагиён. соҳиби мошин гуфтагие ки срочно фурӯхта мешавад. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18000 сомонӣ. нархи зур ки состояни мошинам бардуи азиз беҳтарин будай. срочно фурӯши 18000 сомон дар шаҳри Душанбе. занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. бардуи азиз, мошини фурӯшӣ ва алишӣ Дайво Некси, соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. бардуи азиз, соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. иваза мешава ба мисол Opel болои су метунега. ягон Opel фасон боша, ягон Opel ки мисол нормални, ҳамин мошини Некси ра мета болои су мета. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 12000 сомонӣ. хеле ки гуфтам, ягон кас Opel дошта бошен, ҳамин Nexi ра мета болои сум мета, ягон кас мақсад Opel дошта бошен, алиш мекунад. занг бизанед, маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. касе даҳум эълона тамошо кардеса, бига ман ака тамошо кардесам даҳум эълона. бадри азиз, ак чӣ ба и гапа гуфтам, барои ана мошини охирон момуд, барои ҳамин гапа гуфтесам. бадри азиз, Opel Astra G солаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 0.4 гуфтаги
04 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин бисёр маълумот додагӣ нест, фақат бардирои азиз харидори аниқ занг мезанед, маълумоти бештара мегиред. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина номаш Қурғонтепа. Нархи мошин 36000 сомонӣ. нархи зур яъне ки 45-50 сомон бардирои азизами Астраҷиё и бародар ай сабабе ки пулаш дар кор будай 36000 сомон фурӯхтесаи. Харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед. ма бисёро барои чӣ мегӯям числаи видеоро нигоҳ кунед, барое ки бисёро подписатсия кардагӣ нестем, видеои ма шумо дам намерава. Мисол вақте ки шумо подписатсия мекунед, мисол ке ки ма видео кардам, шумо да мисол уведомление ёне ки смс мерава, шумо ана ай видеои нави ма бо хабар мешен, медроен тамошо мекунед. Барои ҳам бародари азиз, вақти шуморо намегира, ҳам поёнда нигоҳ кунед, подписатсия нависаги подписатсияро баҷиқен, зангулачароологи дамонед, ке ки мо видео кардем, шумо да мерава, медроен ана видеои ана мошинои фурӯширо тамошо мекунед дар канали Саудо ТВ. ва касеро мефурад ки хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар поиск YouTube Саудо ТЖ бизанед, хонаҳои фурӯширо тамошо кунед. Хаяк.